Салом алейкум, бародарои азиз, апаву хоҳару модарои азиз. Саломи худро ба ҳар яктон мерасонам. Ҳазор раҳмат, поддержка мекунед, видеои маро поделиться мекунед, лайк мемонед ва дигарро тақсим мекунед. Бародаро, 15 нафар акаи Садло бо гуфт, бо дар кора 15 нафар дигар, бародари азиз, ҷои кор срочно, шаҳри Москва, город Люберцы. Касое ки мехоҳанд, марҳамат, бародаро, номари акаи Садло занг бизанед. Худованд ҳаматон нигаҳбон боша, бародарои азиз. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Ина, бародаро, ҷои кор. Ина бачаҳо рафтаи судан кор. Тарафи Люберцы. Плотник, монтажник, арматурчик, разнорабочий ҳам бошим, мешавад. Барои кор одам ози срочно 15 одам ига дар корай. Кадме ки желание дора, либоси корита метиҳад, ҷои хова метиҳад. Патент Москва, под Москва фарқ надорад. Ина пеш бози объекта тамошо кунед. Половина одам подушка задай судааст, половина гаш стена мебофа, бетон мерезем, перекрытие задай судан ам хеле. Нашод сумуш, бародаро, 4500 куби бетон, 15 рӯз кор мекунем, наряди куба маҳкам мекунем. 20 рӯз запас гирифтагием мо, 4 рӯз, 5 рӯз барои обналичивать кардани сум. 20 рӯз пас, короче говоря, сум. Ина объект, ина корбор, ина бачаҳо рафта истодан ама кор. 15 нафарига срочно дар корай.